салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хуб ҳастед. моҳи шарифи рамазон муборак бошад. аллоҳ ба ҳамаи мо шумо сабр диҳад ва намозу рӯзаи моро, закоти моро аллоҳ ба даргоҳаш қабул кунад. бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, шарифзода Алишери Шералиевич ё Шералӣ, ин бародар кати акои Раҳмиддин кадом документатсия кати сару кор доранд, номерошон недоступен. бародари азиз, Шарифзода Алишер Шералӣ. ҳамин бародар агар моро тамошо мекунед, телефонотон недоступен, бародари азиз, ба тамос бироед. акои Раҳмиддин шуморо хеле кофтков доранд. агар иншоалло касое ки ин бародара дидед, дар тамос бироед ё номерошона доред, Шарифзода Алишери Шералӣ, ё худи ин бародар моро тамошо мекунед, акои Раҳмиддин занги шуморо интизор ҳастанд. худохад агар худатон биромадед тамос ба кадом хел документатсия кати шумо сару кор доред, телефонотон недоступен. бародари азиз, номере ки шумо ва ё доранд, ҳамон номеротон недоступен. бародар агар моро тамошо мекунед, дар тамос биред ва бародар шуморо мақсад розӣ мекунанд. 30,000 метиҳам гуфтанд, кадом хел документатсия кати шумо бояд чӣ кине билен вохӯред. ва дигар бародарое ки мисол ин бародара мешиносед ва наздик ҳастед, мешиносед, агар худохад номерошона тиҳед ё дар тамос бироед кати аки Раҳмиддин, 10,000 то 20,000 мукофот шуморо интизор аст. бародари азиз, илтимос ҳамин аввора падилиса кунед, акои Раҳмиддин бародари худмо ҳастанд. инҷа ягон гапи мисол серьёзне не ки хавотир шавед. бародари азиз, ҳамин аввора падилиса кунед, ҳамин бародара пайдо кунем ки хело барои акои Раҳмиддин зарур ҳастанд. ин бародари азиз, Шарифзода Алишери Шералӣ. рости чанд рӯз шуд занг мезананд, дар группаҳо тақсим кардем, наёфтемшона, маҷбур шудем ки навор кунем. бародари азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем, падилиса кунед. мутаассифона паспорташона надорем. бародара боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дуои ватан модар бошед. ассалому алайкум.